дар даври 15-уми лигаи футболи бонувони тоҷикистон дастаи футболбоздухтарони хатлони шаҳри бохтар дар майдони худ бо дастаи зебои ноҳияи дӯстӣ рақобат намуд. тавре мушоҳида гардид, дар пайти аввал ҳарчанд бозингарони ҳарду даста барои кушода намудани ҳисоби бозӣ ҷаҳду талош менамуданд, аммо қисмати аввал бидуни гол ба анҷом расид. дар идомаи қисмати дуюми майдондорӣ футболбоздухтарони ноҳияи дӯстӣ бо задани гол даст ёфтанд, вале довари майдон ин голро бекор карда ҳолати офсайд эълон кард ва ин хулосаи довар боиси нороҳатии футболбозону ҳайати мураббиёни дастаи зебо гардида шаффофияти раванди футболро зери шубҳа қарор дод, зеро дар идомаи бозӣ якчанд ҳолатҳои барои футболбозони дастаи зебо муфиду ҳалкунандаро ба ин нобат нагирифт. шумо шоҳиди он ҳастед ки имрӯз бозӣ бо дастаи зебо бо бохтари хатлон бозӣ чӣ гузашт, лекин дар ҳама нигоҳ накарда довари марказ бозиро ҳамаша гӯем ноҳақӣ судид кард. ман ба ин розӣ нестам, барое ки ин футболи бонувон аст. мо бояд ёро ҳурмат карданам дар кор, на ин ки ба ин ки ба ё чӣ кард як командаи дигара дастгирӣ кардаву дигараша чӣ нак. ман аз бозии духтаронам розӣ ҳастам, лекин аз довар не. барои чӣ? Кадом ҳолатҳоро? балбат ин голе ки Мадина Фозилова зад, вай Қурбон Осмон аз тарафи рост тупа гирифт, вай ҳолати афсад набуд, вай пас дод, баъд вай зад гол шуд, ноҳақ вай афсад буд. як вай не чандин ҳолатҳоро афсад гирифта бе ҳеҷ на дуруни майдон дар рукава шудан, штрафной аз тарафи вай шудан, довари марказ калон надод. муроҷиати ман ба Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон илтимос аз шумо ки биён бибинанд ҳамин ҳолатҳоро, ҳамин як доварои нағз бимонанд ки ҳамин духтаронмон хурсанд бураванд ин бозиҳо. бифаҳманд ин ё духтаранд ё ҳар як бозиро як чишона ва тайёрӣ ҷиддӣ омада буданд. имрӯз мо боварӣ калон доштем ки мо ғолиб мебароем. дар ин ҷо набояд довар аз Қурғантепа меистод, дар ин ҷо доварро аз Қурғантепа монданд. ҳама доварон зидди мо буданд. мо голе ки момента аз мо аст, мо мерем голе ки мо мезанем, судия нобозӣ мебарорад. ба ҳамин тартиб дар ҳузури намояндагони Федератсияи футболи вилояти Хатлон ва дигар масъулон бозӣ идома карда бо сабаби беназоратию бемасъулиятӣ ва вайрон гардидани қоидаҳои бозӣ вохӯрии имрӯза бо баҳсу даъво ва нофаҳмоиҳо миёни футболбоздухтарони ҳарду даста анҷом пазируфт. ба гуфтаи коршиносон бо вуҷуди он ки дар вилояти Хатлон футболи духтарона он қадар рушд карда нест, вале ҳолати имрӯзаи бозӣ ва тартибу назорати он аз ҷониби масъулин нишон дод ки бо чунин хунукназарӣ масъулини Федератсияи футболи вилояти Хатлон на танҳо барои рушди ин бахш кӯшиш мекунанд, балки бо чунин беаҳамиятӣ боиси боз ҳам хафомонии футболи занона дар вилояти Хатлон мегарданд. гузориши Парвези Хуршед барои барномаи иттилоотии хабар аз шаҳри Бохтар.